ассалому алайкум мардуми сарбаланди тоҷик. Дар урфият мегӯянд, ки саг меҷакаду корвон меравад. Аммо имрӯзҳо ин хел нест. Агар ягон нафар нафареро дашном диҳад, ҳатман бо зӯроварӣ ё ба воситаи сомонаҳои интернетӣ ба якдигар ҷавоби бадхоҳона мегӯянд. дар сомонаҳои интернетӣ ҷавонписарон, ҷавондухтарон ва ҳатто баъзе мӯйсафедон, ки онҳоро ролик мекунанду дар ютуб мепартоянд, аз даҳонашон ҳақорату дашномҳои ба инсонгарӣ росла меояд бисёр шудаанд. ба монанди «Очата», «Зану апаю хоҳарата», дар даҳани фалонбоз номи Аллоҳро мегиранд. Он қадаре дар имрӯза мо тоҷикон калимаҳои дашномҳои қабиҳи ғайридиниву ғайритоҷикӣ гӯем хело зиёд шудаанд, ки ба таври маъмулӣ ҳам зан ва ҳам мард истифода бурда истодааст. Дар сомонаҳои интернетӣ шуморо тамоми ҷаҳон форсизабонон гӯш мекунанд, мебинанд. хоҳишмандам каме ба худ биёед. дар атрофи хонаводаатон хоҳед истифода бурдан гиред, аммо дар ҷомеа не, чунки қадру қимати ҳамаро пас мезанед. шумо сомонаҳои интернетиро медонед, ки тамоми ҷаҳон мебинад. ҳоло чунин ба назар мерасад, ки одобу ахлоқи баъзе аз ҷавонони мо хеле бад шуда истодааст. шумо фаромӯш кардед, ки мегӯянд адаб дар тани шахси беадаб ларзон аст. ҳатто мо бадани худро дар азобу шиканҷа мемонем. ҷон дар тани марди беадаб ларзон аст. 100 ҷон бидиҳӣ, адабхарӣ арзон аст. аз беадабӣ касе ба мақсад нарасид, зеро ки адаб тоҷи сари мардон аст. луқмони ҳакимро пурсиданд, ки адабро аз кӣ омӯхтӣ? гуфт, аз беадабон. гуфт, ҳар коре ки беадаб мекард, ман такрор намекардам. духтарони тоҷик, шумо салонҳо рафта харҷи зиёд мекунед. худатонро орою торо дода дар тиктоку инстаграму ютуб нишаста, боз болои ин прямой эфир мекунед. аз даҳонатон чизе барояд гуфтан мегиред. ҳамон як калимаи баде, ки гуфтед, орои торои шумо ба 0 баробар мешавад. беҳтараш пул харҷ накунеду оро торо надиҳеду калимаҳои хубро истифода баред. ҳамчун фаришта зебо мемонед дар назари мардум. аслан адаб ҳусни инсон аст. сухане гӯед, ки ягон нафар аз шумо наранҷад. сухан дониста гӯ, то дӯстро душман нагардонӣ. зи ҳарфи бетаҳаммулошно бегона мегардад. аслан занон бояд бо лутф сухан гӯянд, на ба дуруштӣ, яъне мисли мардҳо, ки духтарон имрӯзҳо дашномҳои ғайриинсонӣ мекунанд, ба шаъну шарафи шумо намезебад. шумо бояд дар мағзи сари худ, дар архиви худ аз гузаштагонатон, бузургон, олимон, устодон фақат беҳтарин таҷрибаҳои рӯзгорро дошта бошед, ки дар оянда ба фарзандони худ онро омӯзонед. мутаассифона, шумо ҷавонон фақат дашномҳои нестандарҷаҳонро бисёртар истифода мекунед. пеш аз ҳама мо ба забони тоҷикӣ худ иснод меорем. бисёр аз ҷавонон имрӯз рӯ ба меҳнати осон овардаанд, яъне аслан китоб намехонанд, панду ниёгони гузаштагонро мутолиа намекунанд, асарҳои адабиро намеомӯзанд, бисёраш падару модарро гӯш намекунанд. шумо бояд таърихро варақ зада хонед, аз гузаштагонатон ибрат гиред, маданияту фарҳангро омӯзед. ҳеҷ гоҳ шахси бо маданият аз даҳонаш сухани бад намебарояд. шахси бо адаб дурандешу донишманд мешавад. одами баднафсро нони даҳонаш мекушад. шахси бадгуфторро захми забонаш мекушад. шавқу шӯри навҷавониро пайи ишрат мабар. беадабро ҷунбиши хуни ҷавонаш мекушад. кӯдаконашро агар номӯхт одоби падар, оқибат ноодамии кӯдаконаш мекушад. мебарӣ бо худ камон, аз тири он андеша кун. марди беандешаро тири камонаш мекушад. то ки бад боло кунад помон бар болои дӯст, бевафоро дар ҷудоӣ душманонаш мекушад. аз ин рӯ биёед ҳаракат кунем, аз дашномҳои қабеҳ даст кашем, ки оқибати хубӣ надорад. панои ҳамаи шумо азизони дил.
به خداوند.